Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. 25 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳое ки дар вазоратҳои адлия, фарҳанг, мақомоти прокуратура, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, палатаи ҳисоб ва дигар мақомоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд, мулоқот намуданд. Бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якум ва муовини вазири адлия, муовини вазири фарҳанг, сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷриба ва мутахассисони варзида таъин гардиданд. Дар асоси банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судияи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Бобохонзода Асомуддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан ба Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон манзур карда шуд. мутобиқи моддаи 20 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи палати таи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон озод намуданд ва ба вазифаи муовини раиси палатаи ҳисоб таъин намудани Аҳмадзода Шуҳрат Аҳмад дар бораи ба вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Маҳмадшарифзода Парвиз Маҳмадшариф ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол гардида. Дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардорони як қатор раёсатҳои прокуратураи генералӣ, прокуророни ноҳияҳои Ванҷу Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои Ҳамадонӣ ва Ховалинги вилояти Хатлон, шаҳри Бустон, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва Кӯҳистони Мастчои вилояти Суғд, сардорони шӯъбаҳои Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои кишвар, сардорони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаҳои Кӯлов ва Рашт иваз карда шуданд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди онҳо доир ба суръат бахшидан ба раванди рақамикунонӣ ва гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ, тарғибу ташвиқи фарҳанги волои миллӣ, пешгирӣ аз хурофот, мубориза бо ҷинояткорӣ, аз ҷумла ҷиноятҳои коррупсиониву гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, таъмини адолати суддиву волояти қонун ва муомилаи хуб бо мардум вазифаҳои мушаххас гузоштанд. таъкид гардид ки ҳар яки онҳо ва умуман ҳамаи хизматчиёни давлатӣ бояд бо риояи қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ, оинномаву низомномаҳои соҳавӣ, одобу ахлоқи ҳамида, ҳисси баланди ватандӯстӣ ва худшиносиву худогоҳӣ дар ҷомеа намунаи ибрат бошанд. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳакимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳакимзода Асадулло Қурбон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи директори Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бобозода Бақохоҷа Бобо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳим. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад
Раҳим Санъат Асо бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Вализода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Вализода Исмоил Султон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Бобозода Фаридун Толиб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Завқизода Солеҳ Амин бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори маркази таълимии судияҳои назди суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳакимзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Ҳакимзода Асадулло Қурбон муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Шарифзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Шарифзода Шарофиддин Ҳикматулло муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобозода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Бобозода Фаридун Толиб муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Вализода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Вализода Исмоил Султон сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саттор Бобоҷон Бобоқул муовини якуми раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. Амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Бобохонзода Асомиддин директори маркази таълимии судияҳои назди суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. идомаи ахбор. Дар шаҳри Конибодом раванди бунёду навсозии муассисаҳои томактабӣ вусъат дорад. Бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбия, баланд бардоштани сатҳи фарогирии кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва муҳайё намудани муҳити солиму замонавӣ дар гӯшаву канори шаҳр сохтмони кӯдакистонҳои нав идома дошта, ҳамзамон муассисаҳои амалкунанда таъмиру навсозӣ карда мешаванд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкор